рӯзҳои 30 ва 31 август дар чаҳор минтақаи шаҳри Душанбе иди асал ва сайри харбуза садҳо харидор ва кишоварзонро ба ҳам ҷамъ овард. тамоми кишоварзони ҷумҳурӣ аз тамоми ноҳияҳои вилоятҳо дар ин ҷашни бузург иштирок карданд ва ба миқдори зиёда аз 175 тонна маҳсулотҳои харбузаву тарбуз ва наздики 100 тонна асал пешкаши харидорони шаҳри Душанбе гардонида шуд. ин чорабинӣ ки зоҳиран ба идҳои муҳиме дар Тоҷикистон табдил шудааст, таи чанд соли ахир ҳамасола дар тамоми шаҳру навоҳии кишвар ҷашн гирифта мешавад. сокинону меҳмонони пойтахт бештар ба харбуза таваҷҷӯҳ доштанд ва онро харидорӣ мекарданд. аксари харидорон мегӯянд нархи харбуза нисбат ба бозор фарқ мекунад. нархҳо ҳама дастрас. мана чӣ хеле шумо мебинед 4 харбузаро дар 20 сомон гирифтем. озин ангур 3 килош 10 сом. мақсад нархҳо дастрас барои ид. масъулин мегӯянд дар ин чорабинӣ маҳсули заҳмати кишоварзони вилояти Хатлон ва Суғд пешкаши харидорон гардида, маҳсулоти пешниҳод гардида аз 20 то 30% нисбат ба бозор арзонтар будааст.